салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ дорем хубе иншаалло ҳар яки шумо чӣ гунае ки мебинем дар ватан қарор дорем аэропорти Душанбеда ва дар як-ду масъалаҳо хостем шумо да маълумот расонем ки фикр мекунем донистанатон хубтар ва беҳтаринай. Наворо ҳатман то охирша тамошо мекунем. Лайк ва нафарҳое ки обуна шидаги нестен ҳатман обуна шавем барои пешравии канали мо ва паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешава. Ҳамчунин номер мемонам. Нафарҳоеда ки билети ҳавопаймо ай кадом шаҳр ба кадом шаҳре ки дар кор мешавад дар WhatsApp метавонед нарх навора пурсон шавем ва бе ташвиш ба дили пур харидорӣ кунем. Хоб мо билет гирифтем аэропорти Жуковский ба Душанбе ва нафарҳое ки аз Россия омаданен ҳаракат кунен барвақт дар аэропорт бошен. Ай чӣ сабаб? Дамадед ва Внуково ва Жуковский Шереметова нафарҳое ки аз Россия ба ватанам омаданӣ бошен изи ангушт мегиранд ки ҳар як одамда вақти зиёд мегирад. Мо бигем пограничный контрол ва гузаштан 1-1.5 соат вақта гирифт. Яъне шумо омаданӣ бошен бигем ки 1-1.5 соат ба парвоза монда бошад, дар ин ҳолат дер мемонен. Российский компания бошад билетон месӯзад. Хай Somon Air бошад бигем дар дигар чиз номемонед. Ба ҳар ҳол барвақттар дар аэропорт будан хубтар аст. ва чӣ ҳолат чид бигем? Хай пограничный контрол да сурат мегиранд, 4 ангушт дасти чап, 4 ангушт дасти рост ва 2 ангушт ай ҳар як-ду даст месупорен, сурат мегиранд, мегзарен. Хай пурсупос мекунанд ки чӣ кор мекарден ва беташвиш будан нафарҳое ки гардонданшона, ҳамон нафарҳое ки ном фамилия алиш кардагиҳо, вале баъда як чандин муддат бо иҷозат додан барои ба ватан омадан бигему. Пурсон шудем, гуфтанд ки ягон чимо нагуфтам. Фақат гуфтанд равен дар уҷа шинен, рафтан ждат кардан ва баъдан бо фарёд кардан, печат задан иҷозат додан. Аз шахсиятҳои омаданиян ягон нафар дар шида боша ҳолате ки ай пограничный контрол гардонданду ай пограничный контрол спецприём бурдан, бо дар комментария нависен, дигарҳо ҳам хабардор мешаванд. Дуюм масъала нафарҳое ки ай ватан ба Россия мерен, хоб ай аэропорт ки мебарен бигем дигар миллатҳо пешниҳод мекунанд ки мақсад мебарем тона минималка 1000 рубл гуфта мешинанд то ними раҳ мебаранд, баъдан 10-15 ҳазор рубл мегиранд. баъзеҳоша угражат мекунанд, баъзеҳоша мезананд, ҳатто зан ва кӯдакдорҳоро бигем пулҳои калоншона гирифтан. И хабара ба мо бигем бародарҳои мо ки тоҷикҳо дар аэропортҳо такси мезананд, ай мо хоҳиш карданд ки ҳамин гапа дар навор бигем ба мардум расонанд, то ки таксиҳои давлатӣ да бишнанд ё ки тоҷикҳои худмон, то ки ба ҳамихе камбудиён нағалтен. ва масъалаи дигар ки пурсон мешен амнистия. Қонуне буд ки нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд метавонанд бе граница гузаштан ҳуҷҷат кунанд ва то 3 апрел агар ки набароянд, хоб дар ҳисоби депортатсия шидагиҳо дохил мешаванд. Дар наворҳои пешинам гуфта будем, шояд дар дигар каналҳо ҳам дида бошен. ва ин қонуна давом доданд, яъне то 10 сентябри 2025 агар ки чандин муддатам беҳуҷҷат қарор дошта бошен, метавонед ки равен фермаи сахр ва штраф мекунанд, штрафа месупорен, ҳуҷҷат мекунем. ҳамин қадар маълумот як чиам ки хабардор шуда бошем, фикр мекунам беҳтарин ай. Раҳмат ки наворро то охирша тамошо кардем. Боқӣ паноҳи Аллоҳ бошен ҳаматон.